Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, ки то ба дигарҳоям дастрас шавад ва ба канали ман обуна шавед. Дӯстони азиз, рӯзи 3 июн президенти Федератсияи Русия Владимир Путин бо сарони кишварҳои Тоҷикистон ва Беларус Эмомали Раҳмон ва Александр Лукашенко дар маросими пушидашавии бозиҳои Урупой дар Минск дидор мекунад, гуфт сухангӯи кишвардори Русия Дмитрий Песков. Песков қайд кард, ки Москав то ҳол вохӯрии сеҷониба огоҳӣ надорад. мо ҳоло дар ин бора чизе намедонем. онҳо албатта дар маросими пушидашавӣ дидор мекунанд. дар бораи дигар нақшаҳои мизбонон ҷониби Беларус шарҳ аз идора мо то ҳол хабар надорем, гуфт сухангӯи Путин. раиси ҷумҳури Беларус Александр Лукашенко пештар бо президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон дидору мулоқот кард. зимни суҳбат Лукашенко гуфт, эҳтимолан дар Минск сарони Русия, Тоҷикистон ва Беларус дидору гуфтугӯ кунанд. пагоҳ Путин биёяд, мо метавонем се каса суҳбат кунем, гуфт роҳбари Беларус дар муроҷиат ба Раҳмон. Путин меояд, се каса суҳбат мекунем, Лукашенко ба Эмомали Раҳмон. ёдрас мешавем, ки то ин дам Путин дар нишасти бистгонаи бузург дар Осака буд. роҳбари Русия дар ин ҷо бо президенти ИМА Дональд Трамп, президент Фаронса Эммануэл Макрон, консулер Олмон Ангела Меркел ва сарвазири Бритония Тереза Мей ва дигар сиёсатмадорон дидору мулоқот кард. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. бахи махлул шуд, лайкро албатта пахш кунед ё зер кунед.